Ина бародари азиз калидор мегӯяд ки я вешалкати парада я вешалкати парада. Ина термекс, ина автоматҳо. Ик пакети намияй бихӯратон биканед. Автоматҳо ина разведка. Ина крайникҳои оира маҳкам мекунед, ина ҷоҳоӣ мекунед, термекса мегирӣ, дига термекс мезанед хулоса. Ина стиралка ҳай, ина крайникаш, ина ҷои овуш. Хулоса ки ина иҷаш бояд ана ки қисми дурунда ки боша, қисми дурун хай уша онҷа буд ина сместиташ, ана ки ина оинаш, ина ои главнира маҳкам мекунӣ, ягон ҷудо об намерава. Ина ои гармахӯнак ай не сместитила. Хулоса ки ана нигаҳ. Ана ин тараф мекунем, ина ои ҷӯш. Ина ои гарма. Ана ин тараф чап мекунем, ина ои хунок. Ин ои хунок. Хоб, ана ки қисми ана ида бигзарем. Ош такта боша. Ина сместитила. Ина ида, ина торат ина. Ина чӣ мекунем? Хайре группа мешава инем ҷо, ина ишта ки монди. Ина и торги мереза, нигаҳ. Чӣ боди дӯста? Ина орехтестас. Ина ида ки тову додӣ. Во ина и мепара. Ина нигаҳ ки чода паридестас. Хоб, бо товуш ки додӣ, баъд ай таҳ мереза. Асосаш карочи ана ми торгия нигаҳ ки хишро мереза ки нем чӣ хепра ахи овоз мекунӣ. Ина ида ус мекунӣ, овоз мекунӣ. И ои хунак шуд. Ина и ои гармаш ина. Ҳардаш яна он мея хулоса. Ништ як овоз мекунӣ. Хоб ина ки ина нигаҳ чода мепара ина ишаи. Хулоса ки ина 1, 2, 3, 4 номон об мереза. Ина мойка, пӯйка, бойка ҳама чотки. Ина насибит кунад бародари азиз.